дар даврони шӯравӣ умуман академик Боҷон Ғафуров бисёр вазифаҳои баланди давлатию ҳизбию илмиро саварӣ кардааст ва як чиз боз ман гӯям ки дар даврони шо вақте ки мо зиндагӣ мекардем ҷузъи аз 120 халқият буд ва нахустин бор дар ин давлати паҳновари иттиҳодшӯравӣ фақат китоби тоҷикон рӯи амал омад. яъне ки ягон халқият дигар китоби махсусан бо номи миллат надоштанд ва ин як аз бузургию диловарӣ ҷасорат ҳамин академик Боҷон Ғафуров буд, чунки вай баъди 10 сол роҳбарӣ намудан ба ҳамчун котиби як ҳизби коммунистии Тоҷикистон ва вайро таъин намудан ҳамчун директори институти шарқшиносии академияи илмҳои он вақтаи иттиҳодшӯравӣ ин бесабаб набуд. яъне ки ба як гуфте асосгузори шарқшиносии шӯравӣ маҳз академик Боҷон Ғафуров аст. яъне ки дар даврае ки иттиҳодшӯравӣ аз вуҷуд дошт ҳамин шахс он институт саварӣ кард ва сабаби навиштани китоби тоҷикон дар чӣ буд? албатта дар давраи иттиҳодшӯравӣ ки халқу халқҳои бисёр зиёд буданд ва баъзе мутафаккирону бузургони миллати тоҷикро дигар миллатҳо бо ҳар роҳ аз худ карда мешуданд, ҳамин сабабҳо пеш омад ки академик Боҷон Ғафуров ба навиштани китоби тоҷикон шурӯъ намояд ва албатта баъди ҷамъоварӣ бениҳоят бойгониҳои бисёр бузург, бисёр маводҳое ки раднашаванда ки дигар олимони аврупо, олимони дигар миллатҳо дар бораи халқҳо навишта буданд, баъд ҷамъоварӣ намудани ҳамин маълумотҳо Боҷон Ғафуров китоби тоҷикони худро нависонд.